ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 12 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 164 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза набормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 25 000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, замин мебошад 5 содиқ хонаи рақами 12, яъне 25 000 ва имрӯз пешкаши шумо мегардад духонага бо евро ремонт бо нархи 295 000 сомонӣ, духонага бо таъмир дар цирк шаҳри Душанбе, хона дар шаҳри Бухтар бо ремонт бо нархи 180 000 сомонӣ, 5 сотиқ замин 25 000 сомонӣ хонаи рақами 12 мебошад ва духонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе 280 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии арзон, срочнӣ ва хуб. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хубро аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наборҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар сеюмо шунаи бинои новостройка. хона чӣ хеле ки мебинед таъмири хуб дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ дар гардиши птитсефабрика, тарафи повороти Ленинград мебошад. ҳамин он қадар дур аз мости 46 микрорайон нест. дӯстони азиз, дар доми 6 ошунаи новостройка ҷойгир аст, дар ошунаи сеюм қарор дорад. ноҳияи Рудакӣ аз роҳи калон 600 метр мебошад. доми нав свет обдоимӣ аз медколлеҷи тиббӣ 300 метр болотар мебошад. ремонти евроремонт. нархаш 295 000 сомонӣ ҳам савдо мешавад, ҳама лист мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Сароб. 4 дар хона дорад ва 6 сотиқ замин. об ва барқам низ дорад. ду хонааш қисман ремонт қатъияй, ду хонаи дигаш беремонт мебошанд. нархаш бошад ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. боз албатта ки арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар фабрика, деҳаи Истиқлоли 2 мебошад. 4 сотиқ замин дорад. 4 дар хона, кухнӣ, ванна, ҳоҷатхона дар дарунаш, падвал ҳам низ дорад, чакдон. хулоса ҳамаш 100% аст. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар дуи рақам WhatsApp доранд. нархи ҳавлӣ бошад 320 000 сомонӣ. документош 100%. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чӣ хеле ки гуфтем, падвал ҳам дорад. дӯстони азиз, дар фабрика ҷойгир аст, деҳаи Истиқлол 2, ноҳияи Рудакӣ. тамошобинони азиз, аз ноҳияи Рудакӣ боз як хонаи фурӯшии дигар ҳаст. хонаи рақами 11 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аз цирк бисёр хоҳиш кардан. марҳамат. духонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 5-ум шунаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. срочна фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳибуш, ва боз мегӯяд ки хона дар ҷои бениҳоят хуб қарор дорад. бо ҳамаи чизу чораш, стиралка, плита, кондитсионер, микроволновка, дуто телевизор ва ғайра ҳамаш меистад. пеши хонада майдончаи кӯдакона ва мини футболни площадка ҳаст. қафои хонада мактаби 90. раҳи калон ҳамагӣ 100 метр. мошинора мебинӣ, лекин овозшонро намефаҳмӣ, мегӯяд соҳибуш. тамоми ҷои Душанбе метавонӣ рафта аз пеши хона харидори аниқ занг зана, нархуш чахчах мекунем. нархи хона бошад 470 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва чӣ хеле ки аз рӯи суратҳо маълум аст, таъмири хуб дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. 3 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 падвал дорад. дар мобайни хона душ дорад. таъмир дорад. чӣ хеле ки мебинем падабой аст. хонаҳо гирдуш маҳкам аст. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд беғарзимма. документош 100%.
савдо мешавад. нархи ҳавлӣ бошад 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг зада пурсон шавед. тамошобинони азиз, як чизро хотиррасон карданем ки агар шумо бинем ки рақамҳои соҳиби хона фақат рақамҳои Россияш аст, лекин шумо худатон дар Тоҷикистон қарор дорену ба Россия занг задан камтар қиматтар ба шумо меғалтад, ва ҳазур метавонед дар ватсапи ҳамин соҳиби хона нависен, занг занед, муроҷиат кунед. на танҳо ҳамин хона дар назар дорам, умуман ҳама хонаҳое ки мебинед, агар номерои Тоҷикистон набошад, фақат номерои Россия бошад, ба ҳазур метавонед дар ватсапшон нависен, занг занед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Қубодиён. хеле шуда аз ҳамин минтақа хона напартофтагӣ будем. марҳамат. 3 дар хона, кухни, баня дар дарунуш, боз ошхона, анҷомхона дорад. хона чӣ хеле ки мебинед коробка аст, нақшашам дар рӯи экран буромад. электрикиш кардагиай, масоҳати замин 10 сотиқ мебошад, заминаш калон аст. нархаш $22500 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона ҳам дар рӯи экран. ватсап доранд, боз савдо мешавад дӯстони азиз. марҳамат. кришашам метавона хона кунад, ҳаминшам дар назар доред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. сехонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. ҷойгир аст дар ЖД вокзал, наздикии ЖД вокзал, шаҳри Душанбе мебошад. нархаш $50000, 511 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. боз як чизро хотиррасон карданем ки хона бо худ боз як сотиқ замини дигар ҳам дорад, дар наздаш ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки ба шумо даркор аст, ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед. дар наздикии хона мактабҳову садикҳову боғчаи кӯдаконаву раҳи мошингард, худи дом назди раҳи мошингарда ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикияш аст. боз бо худ падвал ҳам дорад, гараж ҳам дорад. ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. марҳамат. боз як чизро хотиррасон карданем ки ҳамин хона сёмкаи алоҳидаша мо дар канал дорем. ман салкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. кадомеда ки махқул аст, марҳамат, дар омада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештаронамош Қурхонтепа, кӯчаи Қаҳрамон. заминои нав мебошад, срочна фурӯхта мешавад. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, баняшқатӣ, кухниш дар дарунай, об дорад, барқам дорад. ҳуҷҷатош 100%. нархаш бошад ҳамагӣ 180 000 сомонӣ дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 40-60 мебошад. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ҳавлии арзон бо тимболя таъмир дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Қаҳрамон. заминои нав мебошад. марҳамат дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дар 3 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. савдо мешавад, иваз ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмиршам бениҳоят хуб аст. ҷойгир аст дар назди пост, поёни корвон мебошад, ҳамин наздики дарвозаи шаҳри Душанбе, шоҳроҳи Душанбе Бохтар. нархаш бошад 290 000 сомонӣ. рақамҳои барои тамос дар рӯи экран аст. занг занед, пурсон шавед. якчанд чизро хотиррасон карданем. якум дӯстони азиз он мебошад ки хона дар якум ошона ҷойгир аст, пушти магазинояй ва ҳамсоя надорад. яъне дар ҳамун подъезд ягонта ҳамсоя нест, як дона худшаями хона. дуюмаш ки бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар ҳамин хона ҳаст, то ҳатто ҳамин қошуқу тарелкаову дигару дигар ҳамашон меистанд дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин мебели
мебелу, кухни, гарнитуру, техникаву чизе ки ҳаст дар ҳамин хона ҳамаашон нав мебошанд, ҳамаашон қимат ҳастанд. Таъмирашам таъмири бениҳоят хуб аст. Марҳамат дӯстони азиз, ин хоная мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем, ссилкаша дар комментария видео мемонам. Марҳамат, кадомеда ки маъқул шуд дароен тамошо кунед. Дар ҳамон видео нархаш камтар қиматтар аст. ҳозир бошад аз сабабе ки срочно фурӯхта мешавад нархаш арзонтар шуд. Марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 4, хонаи рақами 266. бинои ду ошшонага мебошад дӯстони азиз. 7 дар хона дорад, кухни, ҳаммом, дару нӯшдай, 5 сотиқ замин аст. гирдуш маҳкам аст, дарвозаам низ дорад. нархи ҳавлӣ бошад 500 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4959 мебошанд. ватсап доранд. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед дар суратҳо камтар ториктар омадагиаи хона, лекин хонаи хуб аст. барои ҳамин ба ҳазур занг занед, равен азпешӣ бинед, бо азпешӣ дидан дигар хеле. панҷ сотиқ замин дар гулбоғи шаҳри Кӯлоб пеши заправка. свет дорад. об насосхатияй ба роҳи калона наздикай. ҳамсояҳош 15 сол зиёда зиндагӣ доранд. мактаб дар пешай, мегӯяд соҳибуш. нархаш бошад ҳамагӣ 25 000 сомонӣ, яъне сари ҳар як сотиқ 5 000 сомонӣ мехалтад дӯстони азиз. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои ки охирашон 1014 мебошад. ватсап доранд. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар поёни корвон. раҳи нав мебошад, назди гимназияи Нуриддин. ҳамин бозори корвон агар дидаги бошед дӯстони азиз, бозори корвон том мешавад ва дар ҳамонҷа як мактаби нав сохтагианд. ҳамон қафои ҳамон мактабда ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. наздикии корвон аз он қадар дурам нест ва худи биноам наздикии раҳи мошингар мебошад. таъмир дорад духонага. нархаш бошад 280 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва иваз ҳам мешавад ба ягон катешчаи майдача. вариант дошта бошед, занг зада пешниҳод кунед дӯстони азиз. ин хонаям навори алоҳидаш дар каналмон ҳаст. ссилкаша дар комментария видео мемонам. маъқул шуда бошад, даромада тамошо кунед. агар ягон савол доштаг бошед, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар Ромид ҷойгир аст дӯстони азиз. 15 сотиқ замин мебошад. заминаш бениҳоят калон ва 4 дар хона дорад. бинои дуошонага дар якум ошона, як дар хона, кухни, ванна, дар дуюм ошона бошад, боз 3 дар хонаи дигар. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед, хеле бассейнам дорад. хулас як Ромид чӣ хеле ки медонед, минтақаи бениҳоят хуб аст, табиаташ беҳтарин аст ва ҳамин ҳавлӣ дар ҳамонҷо ҷойгир аст. нархи ҳавлӣ бошад 600 000 сомонӣ. доллар, рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Хизирқалъа. Қорғонтепа 12 километр дур мебошад. об, барқ дорад ва 13 сотиқ замин аст. 4 дар хона, баня дар даруншай, 2 хонааш полный будай, тутаи дигаш беримон мебошад. дар замин дарахтои мевадиҳанда ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои 10-20 имо мебошанд, яъне охирашон 10-20 ин рақамҳои имо ҳаст. рақамҳое ки охирашон 58-57 мебошанд, ин рақамҳои аллакай ватсап мебошад. нархи ҳавлӣ 420 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, занг зада пурсон шавед. дар ҳавлӣ боз хонаҳои баракам ҳастанд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. дӯстони азиз, ба дуюм каналмонам рул тиҷаи мошинҳои фурӯшии обуна шавед. канали худмона ҳамонҷадам овози худмай худм ҳамон гуфти гапо барандаи ҳамон каналам.
ҳамҷам дар оин як тамошо кунед. Умедворум маъқултон мешавад. мошинҳои арзон пешниҳод кардагием. албатта ки обуна шавен ва ба ҳар ду каналҳомон ёру рафиқотона тавсия диҳен дар оянд тамошо кунанд. дӯстони азиз, обуна шавен. кадоме ки навор мона то охира тамошо кард, по традитсияи гуфти гапҳо дар комментария рақами 15 монед мебинем, хурсанд мешавем ва лайк мемонем дар мон комментариятон. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.